салом бинандагони азиз, пешниҳоди шумост барномаи 7 рӯзи варзиш. Дар ин барнома набзи як ҳафтаи варзишии кишвар вобаста ба сюжету гузоришҳои ба дасти мо омада манзури шумо мегардад. Дар студия Алиҷон Талбаков. дар маҷмаи варзишии кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки беш аз 1000 нафар варзишгарону дӯстдорони нави бозиҳои миллии варзишӣ фестивали бозиҳои миллии варзишӣ сурат гирифт. фестивали мазкур бо мақсади амалигардонии дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастуру роҳнамоии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. дар маросими кушодашавии фестивали бозиҳои миллии варзишӣ масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони шаҳри Душанбе, масъулини раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва дигар масъулини соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш иштирок намуданд. дар фестивали бозиҳои миллии варзишӣ наврасону ҷавонони аз 14 то 30 сола аз рӯи ду намуди бозиҳо, намудҳои сабқат, рақобати dastavӣ ва бозиҳои намоишӣ иштирок намуданд. инчунин дар фестивал бозиҳои сабқат ва рақобати dastavӣ, гӯштингирӣ, чавгонбозӣ, шиноварӣ, вазнбардорӣ, дастхобонӣ, пойга, варзиши сабук, давидан ба масофаҳои 200, 400 ва 800 метр, шоҳмот ва бандкашӣ намоиш дода шуданд. дар ҷараёни фестивали бозиҳои миллии варзишӣ бозиҳои хурусҷанг, чиликдангал, ланкабозӣ, буҷулбозӣ, камонварӣ, шамшерзанӣ, камонғулак, ҳойталак ва бандпарак ба маърази тамошо гузошта шуданд. зикр гардид ки фестивали бозиҳои миллии варзишӣ бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, мақсади асосии он эҳё ва рушди бозиҳои миллии варзишӣ, тарбияи насли наврас дар рӯҳияи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба таърих, фарҳанг, таҳкими тарзи ҳаёти солим, ҳисси худшиносиву худогоҳӣ, зиракии сиёсӣ ва пешгирии омилҳои номатлуб миёни насли наврас ва ҷавонон мебошад. фестивали бозиҳои миллии варзишӣ дар пойтахт Минбаъд ҳар сол, хусусан давоми соли 2021 дар 3 марҳила бахшида ба таҷлил ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ мегардад. ёдовар мешавем ки бо мақсади инкишоф, эҳё ва ба таври васеъ тарғиб намудани намудҳои гуногуни бозиҳои миллии варзишӣ фестивали бозиҳои миллии варзишӣ таъсис дода шудааст. дар шаҳрҳои Душанбе ва Ҳисор бозиҳои марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 оғоз шуданд. имсол мусобиқаи мазкур ҷашнӣ буда бори даҳум баргузор мегардад. дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 ки аз 11 то 20 феврал баргузор мешавад, 7 дастаи беҳтарини марҳилаи минтақавии мусобиқа иштирок доранд. дар гурӯҳи А дастаҳои КМВА Душанбе, Равшани шаҳри Кӯлоб, Мастҷои ноҳияи Мастҷо, Истиқлоли шаҳри Душанбе ва дар гурӯҳи Б дастаҳои футболи Барқчии шаҳри Ҳисор, Хатлони шаҳри Бохтар ва Регар Тадаси шаҳри Турсунзода байни ҳам рақобат менамоянд. тибқи низомномаи баргузории ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 аз ҳар гурӯҳ ду дастаӣ ба бозиҳои ниманиҳоӣ роҳ меёбанд. бозии ниҳоии мусобиқа 20 феврал дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе барпо мегардад. дар даври якуми марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 ду бозии гурӯҳӣ А байни дастаҳои КМВА бо Истиқлол ва Равшан бо Мастҷо баргузор мешаванд. бозии дастаҳои гурӯҳи Б миёни дастаҳои футболи Барқчӣ ва Хатлон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир хоҳад шуд. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе миёни духтарону бонувон мусобиқаи кушоди волейбол баргузор гардид. ин сабқати варзишӣ равиши анъанавӣ гирифта ҳамасола дар сатҳи зарурӣ доир карда мешавад. тибқи иттилоъ баргузории мусобиқа то санаи 8 март дар назар дошта шудааст. сюжаи навбатӣ мавзӯъро пурра мекунад. маросими кушодашавии мусобиқаи мазкур дар қасри теннис ва маҷмаи варзишии обии шаҳри Душанбе сурат гирифт. дар он намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва бонувону духтарони волейболбоз ширкат варзиданд. дар сабқат ҳозирин иброз доштанд ки чорабинии мазкур бо мақсади оммавӣ гардондани варзиш ва ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим байни занону
бонувони кишвар ба роҳ монда шудааст ки ин иқдом солҳои оянда низ идома меёбад. Бояд зикр намуд ки мусобиқаи волейбол барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе миёни бонувон бо ташаббуси раёсатҳои кор бо мактабҳо ва иншооти варзишӣ ва кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардидааст. мусобиқаи мазкур тӯли 5 сол аст ки бо дастгирӣ бевоситаи раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор гардида истодааст ва ҳамасола дар мусобиқаи мазкур дастаҳои бонувони вазорати идораҳо иштироки онҳо дучанд зиёд гардида истодааст ва қайд кардан ба маврид аст ки соли 2017 дар ин мусобиқаи мазкур беш аз 17 даста, дар соли 2018 19 дар соли 2019 бошад 22 даста ва дар соли 2020 25 даста ширкат варзиданд. дар баробари дигар вазорат кумитаҳо низ кумитаи кор бо занон ва оила низ дар ин мусобиқаи варзишӣ иштирок намуда истоданд ва мақсади мо занону бонувон ҷалби яъне ки ҷалби бештар занону бонувон ба варзиш яъне ки нигаронида мешавад ва ин иқдомҳои наҷибонаи раиси шаҳр буд ки имрӯз ҳамасола чунин мусобиқаҳои волейбол баргузор мекарданд. мо занону бонувон дар ин мусобиқаҳо яъне пешсаф ҳастем ва яъне ки ҷонибдорӣ менамоем. бошад ки дар оянда боз чунин мусобиқаҳо низ зиёд бошанд. бояд қайд намуд ки баргузории мусобиқаи кушоди волейбол миёни бонувони вазорату идораҳо, кумитаҳо, инчунин муассисаву корхона ва ташкилотҳо барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе ба ҳукми анъана даромада ҳамасола дар арафаи таҷлили ҷашнҳои истиқлолияти давлатӣ ва рӯзи модар гузаронида мешавад. тибқи иттилоъ соли равон дар мусобиқаи номбурда беш аз 32 дастаи бонувон иштирок намуда истоданд ки дастаҳо дар гурӯҳҳои касбӣ ва ғайрикасбӣ қувваозмоӣ мекунанд. гуфтанд ба маврид аст ки ҷараёни мусобиқа то санаи 8 март дар назар дошта шудааст. дар вақтҳои холигӣ ба варзиш машғул ҳастем. аз он ҷумла агентии омор низ дар ин чорабиниҳо фаъолона иштирок менамоянд ва фаъолона иштирок намуда ҷойҳои намоёнро низ ишғол мекунанд ва ҳамин як навигарӣ дар ин мисола пайдо шуд ки кормандони касбӣ ва ғайрикасбӣ низ дар ин ҷо ҷудо гардиданд ва мо низ ҳамчун кормандони ғайрикасбие ки дар идораҳо менишинем дар ин гурӯҳ шомил шудагӣ ҳастем ва бо гурӯҳҳои дигар дар мусобиқа ҳастем. дар тӯли 5 сол ки мо иштирок намудем ҳама вақт ҷойҳои намоёнро сазовор гардидем. имсол низ мо кӯшиш менамоем ки ҷойи намоёнро ишғол сазовор гардем. бояд қайд намуд ки имсол дар мусобиқаи волейбол байни бонувон дастаҳои касбӣ на танҳо аз ҳудуди пойтахт балки аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ низ ширкат намуда истоданд. ёдовар мешавем ки мусобиқаи мазкур дар шаҳри Душанбе дар сатҳи зарурӣ ҷараён гирифта беҳтаринҳо муайян ва бо ҷом, медал, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. ҳимоятгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол ва истиқлоли Душанбе Табрези Давлатмир фаъолияти варзишии худро дар премиум лигаи чемпионати Эстония идома медиҳад. Футболбози 22 солаи тоҷик бо дастаи Эстония Нарва Транс шаҳрнома бастааст. дар дастаи нави худ Табрези Давлатмир бо рақами 3 баромад мекунад. рафтан ба клуби Нарва Транс барои ман мушкилоти нави касбист. мехоҳам ҳарчи зудтар бо ин даста шинос шавам ва дар дастаи нав тамринро оғоз кунам. бо истифода аз ин фурсат ман мехоҳам ба клуби Истиқлол ки дар он чанд мавсим бозӣ кардаам ташаккур гӯям ва дастаи Душанбе дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Африка 2021 муваффақият орзу мекунам, гуфт Табрези Давлатмир. мавсими нави Лигаи Олии чемпионати Эстония ки дар он 10 клуб иштирок мекунанд 5 март оғоз меёбад. Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста миёни дӯстдорони ин риштаи варзиш сабқату мусобиқаҳо доир намуда ба ин васила беҳтаринҳоро барои ширкат дар сабқатҳои сатҳи баланд ҷудо менамояд. мусобиқаи навбатие ки дар маҷмӯаи варзишии тайёрии дастаҳои мунтахаби олимпии шаҳри Душанбе баргузор гардид, дар он 700 нафар варзишгар ширкат варзида миёни ҳам рақобат намуданд. ҳамкорони мо аз ҷараёни баргузории мусобиқаи мазкур сюжа омода намуданд.
дар маҷмаи варзишии тайёрии дастаҳои мунтахаби олимпии шаҳри душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷудо байни кӯдакону наврасони солҳои таваллудашон 2004-2012 барои дарёфти ҷоми имрон баргузор гардид. тибқи маълумот сабқати мазкур аввалин бор аст ки миёни гӯштингирони наврас роҳандозӣ мегардад. мусобиқа ба ҷуз дастаҳои мухталифи шаҳри душанбе инчунин дастаҳо аз тамоми минтақаҳои ҷумҳуриямонро ҷамъ овард. иттилоъ дода шуд ки мусобиқа бо мақсади баланд бардоштани маҳорати варзишгарони наврас, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстии онҳо ва ҳамзамон дарёфт намудани чеҳраҳои нави ҷудо гузаронида шуд. гуфтан ба маврид аст ки беҳтарин варзишгарон ба марҳилаи ниҳоии мусобиқот роҳ ёфта дар ҳамоишҳои дастаҷамъӣ омодагии хешро идома медиҳанд. ҳадаф аз гузаронидани чорабинӣ муайян намудани варзишгарони беҳтарин байни наврасон ва сафарбар кардани ҳо дар мусобиқоти берун аз кишвар. дар чорабинӣ имрӯза зиёда аз 700 варзишгар иштирок доранд. мусобиқа аз рӯи қоидаҳои ҷудои байналмилалӣ федератсияи ҷудои байналмилалӣ баргузор гузашта шудааст. сол ба сол ин намуди гӯштини ҷопонӣ дар кишварамон рушду нумӯи тоза мегирад. албатта ба ин дастовардҳои беназири ҷудокорони ватанӣ боис шудааст. илова бар ин иштироки хурдсолон низ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта хуб арзёбӣ мегардад. яке аз иштирокчиёни фаъоли мусобиқаи мазкур имрон додоматов мебошад. мавсуф тӯли 2 сол аст ки ба машқу тамрини ҷудо машғул аст. дар фаъолияти начандон тӯлонӣ қувваашро на танҳо дар мусобиқаҳои дохил, балки дар сабқатҳои бурунмарзӣ низ санҷида муваффақ шудааст. далели ин гуфтаҳо метавонад мусобиқаҳои байналмилалии кишварҳои беларус ва ӯзбекистон бошад. ман дар давлати Беларусия соли 2019 6 рақибро мағлуб кардам ва сазовари ҷои сеюм шудам. дар Бухоро, Ӯзбекистон соли 2019 ман 3 рақибро мағлуб кардам ва сазовари ҷои дуюм шудам. дар ин мусобиқа ман сазовари ҷои аввал шудам ва 5 рақибро мағлуб кардам. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ варзишгарон аз шаҳри душанбе нисбат ба дигарон қобилияти хуби паҳлавонӣ нишон доданд. хусусан дар иҷрои усулҳои маъмули гӯштини ҷудо тафовути бештар доштанд. муҳиддин асадуллоев дар риштаи гӯштини ҷудо таҷрибадор аст, зеро ӯ борҳо дар мусобиқаҳои хурду калон ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. бояд қайд намуд ки муҳиддин нозукиҳои гӯштини ҷудоро аз мураббии ҷавон Иззат Худоев омӯхтааст. ном бурда дар мусобиқаи зикр гардида дар вазни 60 кило мубориза бурда аз ҳама пештар шаҳди пирӯзиро чашид. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки ҷоми имрон баргузор шуда буд ки ман дар он ҷо тазора ҷои аввал шудам. хусандона барои нишон додани техникаи беҳтарин диплом додам. ба гӯштини ҷудо духтарон ҳам таваҷҷӯҳи зиёд доранд. яке аз бонуи варзишгари фаъоли ин ришта Шоҳида Қаландарова мебошад. мавсуф дар мусобиқа масъулияти вазнинро бардошт дошт, зеро ҳамчун аъзои ҳакамон ба нерӯсанҷии наврасон баҳогузорӣ намуд. ёдовар мешавем ки Шоҳида машқи гӯштинро дар мактаб-интернати тамоюли варзишӣ ба номи Иброҳим Ҳасанови шаҳри Душанбе омӯхтааст. ӯ ғолиби чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ ва осиёӣ мебошад. шогирдони ман Хоҷаева Омина ва Ҷалолова Марьям ки Ҷалолова Марьям дар вазни 30 килограмм ҷои сеюмро иштиғол кард ва Хоҷаева Омина дар вазни 35 килограмм ҷои дуюмро иштиғол кард. ман хеле хурсанд ҳастам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон духтарон ҳам дар ин намуди гӯштини ҷудо яъне бисёртар шуда истоданд, машқу тамрин карда истоданд. варзишгарони ноҳияи Нуробод бори аввал аз ин намуди варзиш дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намуданд. тавре маълум гардид, аллакай ҷудо дар ин минтақаи кишвар низ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст ва мураббиёни касбӣ кӯшиш мекунанд ки насли наврас нозукиҳои ҷудоро аз худ намуда дар чунин сабқатҳо қуввасанҷӣ кунанд. тӯли 4 сол аст ки дар мактаби варзиши ноҳияи Нуробод машқу тамрин намуда аз мураббиам Арчаев Исмоил миннатдорӣ мекунам ки маро ба мусобиқаи ҷумҳуриявии Душанбе
آورده و از اینجا به سر بلند رفتن میخواهیم. дар мусобиқа ноҳияи варзобро дастпарварони толорҳои варзишӣ сомон ва спитамен намояндагӣ намуд. аллакай ин навъи варзиш дар ноҳияи мазкур доман паҳн намудасту дастпарварони ҷудо иштирокчии фаъоли мусобиқоти ноҳиявию шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ мебошанд. من در و طلال ورزش پیتامن مشق میکنم. من همگی 2 سال مشق کردم. من برای مسابقه جمهوری آماده میخوام جای اول را بگیرم. мусобиқаи мазкур дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор шуда ҳар як иштирокчӣ талош намуд то баҳри фатҳи қуллаи мақсуд маҳорату малакаи хешро бо пуррагӣ сарф намояду сазовори мақомҳои ифтихорӣ гардад. ба ғолибону ҷоизадорон аз тарафи кумитаи тадорукот медалу диплом ва либосҳои варзишӣ тақдим карда шуд. дастаи мунтахаби наврасони футболи тоҷикистон то 17 сола таҳти роҳбарии сармураббӣ аҳлиддин турдиев ғолиби мусобиқаи байналмилалии ҷоми рушд 2021 гардид. дар бозии охирини худ ба муқобили мизбони мусобиқа дастаи миллии беларус наврасони тоҷик бо ҳисоби 4-1 ғалаба ба даст оварданд. голҳоро аз дастаи мунтахаби тоҷикистон аббос андалибов, абдулфаттоҳ худоидодзода, сунатулло азизов ва амирҷони фаррухзод ба ҳадаф расониданд. пас аз ин ғалаба наврасони мо соҳиби 3 имтиёз шуда шумораи умумии имтиёзҳояшонро ба 9 адад расониданд. ёдовар мешавем ки қаблан наврасони мо дар 2 бозии аввали худ бар муқобили дастаҳои миллии қазоқистон 7-1 ва молдова 5-1 ғалаба ба даст оварда буд ва қабл аз муҳлат чемпиони мусобиқа шуд. соли 2021-ро дастпарварони клуби варзишии аркони ҷумҳурии тоҷикистон бо дастоварди назаррас пешоз гирифтанд. дар оғози соли равон дар мусобиқаи кушоди байналмилалӣ ки дар шаҳри тошкенти ҷумҳурии ӯзбекистон баргузор гардид, варзишгарони ин клуб иштирок намуда бо музаффарият ба ватан баргаштанд. асосан кишвари моро дар ин мусобиқа 6 варзишгар намояндагӣ намуд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар сюжаи таҳия гардида. истиқлолияти давлатӣ имкон дод то дар кишвар намудҳои гуногуни варзиш эҳьё гардад ва рушд кунад. дар шароити кунунӣ варзишгарони тоҷик имкон пайдо карданд ки дар риштаи кикбоксинг чӣ дар сабқатҳои осиёӣ ва чӣ дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ натиҷаи назаррас нишон диҳанд. клуби варзишии аркони ҷумҳурии тоҷикистон тӯли 3 соли фаъолияти худ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. тими клуби мазкурро 200 нафар варзишгарӣ аз синни 6 то 18 сола ташкил медиҳад ва тамринҳои пайдарпайи мураббӣ хуршед темурӣ имкон медиҳад ки дастпарварони тими арконӣ пайваста дар сабқатҳои дохиливу бурунмарзӣ аз намуди кикбоксинг ва каяк иштирок кунанд. машқ тамрини мо хусусан аз риштаи кикбоксинг мебошад ва ҳаракат карда истодаем ки тамоми наврасону кӯдакон ҷавонро ба ин нави кикбоксинг ҷалб кунем. дар мусобиқаи Ташкент Open, мусобиқаи байналмилалӣ оид кикбоксинги каяк иштирок намудем. дар ин мусобиқа 10 давлат иштирок намуд. аз мобайни ин давлатҳо варзишгарони беҳтарин ин варзишгарони мо интихоб шуданд. дар синну соли 15-16 солаҳо дар вазни 63 кило Саид Муҳаммад Ҳусейнов бо маҳорату ҷасорати баланд сазовори ҷои аввал гардид. номбурда дар ин риштаи варзиш 5 сол шуд ки машқу тамрин менамояд. то ин замон 13 медал ба даст овардасту 3 маротиба парчами кишвари моро берун аз ватан дар мусобиқаҳо баланд бардоштааст. 2 ҳарифамро мағлуб карда бо сари баланд ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргаштам. дар оянда мехоҳам машқ таънимҳоямро зиёд намуда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. варзиш ин солимӣ аст, пурқувватӣ аст. бояд мо ба варзиш рӯ орем. ман аз хурдӣ орзу доштам ки ба кикбоксинг
مشق تمرین کنم. طول 2 سال است که در این تالار ورزشی مشق تحت راهبری خورشید تیموری مشق تمرین کرده ایستادم. ما در این سال در مسابقه کشتی تاشکند در جمهوری ازبکستان سفربر شدیم. من در آنجا سه حریف داشتم. یکمش از جمهوری قزاقستان بود، من آن را مغلوب نمودم. دوم حریف من از جمهوری قزاقستان بود و آن را هم مغلوب کردم. سوم حریف من از جمهوری ازبکستان بود و آن را هم من مغلوب کرده با سری بلند به وطن برگشتم و پرچم جمهوری تاجیکستان را بالا برداشتم. میخواهم در آینده چمپیون جهان شوم و پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند بردارم. ورزشگرانی خردسالی клуби мазкур Абубакр Ҷалолов ва Умарҷон Ҳамидов дар синну соли 7-8 солаҳо сазовори ҷойдуюм гаштанд. Ин варзишгарони хурдсол мегӯянд, тамринҳои ҳамарӯза дар клуб ва омодагии ҷиддӣ онҳоро ба қуллаи мақсуд расонд. سه رقیب داشتم. من یه رقیب رو مغلوب کردم. من دوم رقیبم مغلوب کردم. سومش بای دادم. من جای دوم گرفتم و مدال نقره. ҳамин тариқ дар натиҷаи талошҳои устуворона 6 варзишгари аз 7 то 16 солаи тоҷик 3 медали тилло ва 3 медали нуқраро ба ватан оварданд. чунин натиҷаи назаррас аз рушди соҳаи варзиш ва намудҳои он дар кишвар дарак медиҳад. ҳамакнун варзишгарони клуби мазкур ният доранд дар мусобиқаи осиёе ки моҳи май дар ҷумҳурии ӯзбекистон дар назар дошта шудааст иштирок кунанд. барои фатҳи қуллаи мурод ин варзишгарон ҳамарӯза машқу тамрини худро идома медиҳанд. то бозиҳои зимистонаи олимпии соли 2022 дар Пекин 1 сол боқӣ монд ва таваҷҷӯҳи варзишгарон ва мухлисони намудҳои зимистонаи варзиш ба бозиҳо дар ҷаҳон меафзояд. аз 4 то 20 феврали соли 2022 беҳтарин варзишгарони намудҳои зимистонаи варзиш дар пойтахти ҷумҳурии мардумии Чин ҳамчунин Жанг Ҷокао ҷамъ меоянд ва барои ба даст овардани 109 медали тиллои олимпӣ талош мекунанд. дар бозиҳои Пекин 2022 мусобиқаҳо аз рӯи 15 равияи варзишӣ 7 намуди варзиш биатлон, бобслей, кёрлинг, хоккей, чанасаворӣ, конькитозӣ ва ёлижаронӣ дуир мегарданд. дар бозиҳои Пекин 2022 мусобиқаҳо аз рӯи 15 равияи варзишӣ 7 намуди варзиш биатлон, бобслей, кёрлинг, хоккей, чанасаворӣ, конькитозӣ ва лижаронӣ дуир мегарданд. ёдовар мешавем ки Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Ассотсиатсияи намудҳои зимистонаи варзиши Тоҷикистон ду варзишгар Баҳреддин Ғоибов ва Сайфиддини Низомиддинро дар намуди лижаронии кӯҳӣ ҷиҳати ба даст овардани рохати бозиҳои зимистонаи Олимпии Пекин 2022 сафарбар карданд. бинандагони гиромӣ, ин будон ҳама хабару гузоришҳое ки мо аҳли эҷод пешниҳоди шумо гардонидем. хайр, шоду пирӯз бошед.